ассалому алайкум шунавандагони арҷманд. бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. хадамоти матбуоти фурудгоҳи Ростов хабар дод ки аз ин шаҳр парвозҳо ба Тоҷикистон роҳандозӣ мешавад. тибқи маълумоти пешакӣ парвозҳо ба шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд ва Қурғонтепа анҷом дода мешаванд. интизор меравад ки парвозҳо ба Қурғонтепа рӯзҳои Душанбе соати 3 ба вақти Москав, соати 19:45 ба вақти Москав ба Душанбе ва рӯзи сешанбе соати 18:30 ба вақти Москав иҷро карда шаванд. аммо ин парвозҳо танҳо дар сурати барқарор гардидани парвозҳои мунтазам байни Русия ва Тоҷикистон оғоз хоҳанд шуд. ёдовар мешавем ки аз моҳи марти соли гузашта парвозҳои мунтазам байни Русия ва Тоҷикистон қатъ гардидаанду дар ин масирҳо танҳо рейсҳои чартерӣ парвоз мекунанд. инак боз як фурудгоҳи Русия дар бораи тайёрӣ ба парвозҳои мунтазам иттилоъ дод ки бешубҳа фолинек асту эҳтимолияти кушодашавии сарҳадҳоро боло мебарад. системаи интиқоли пулии амрико мониграм аз 1 март хизматрасонии мустақим ба шахсони алоҳида дар Русияро қатъ кард. фиристодани интиқоли пул аз Русия ба кишварҳои дигари ҷаҳон ғайриимкон гаштааст ва гирифтани пули нақд ки муштариони мониграм аз кишварҳои дигар ба Русия фиристоданд акнун танҳо ба воситаи золотая корона имконият дорад. дар доираи лоиҳаи башардӯстонаи муаллими бирунмарзӣ дар хориҷа намояндагии рострудничества дар Тоҷикистон 4500 китобҳои дарсиро тақсим менамояд. китобҳои дарсӣ оид ба алгебра ва геометрия, физика, химия, биология ва экология аллакай ба Душанбе омадаанд. ғайр аз ин аллакай ба мактабҳои тоҷикӣ адабиёти таълимӣ ва методӣ оид ба забон ва адабиёти рус оварда шудааст, гуфтааст намояндаи расмии рострудничества дар Тоҷикистон. роҳбари дафтари рострудничества Иван Иванов мегӯяд ки то охири сол аз Русия ба Тоҷикистон боз зиёдтар васоити таълимӣ хоҳанд омад. дар айни замон барои фиристодани китобҳо ба 10 мактаби минтақаҳои гуногун алалхусус мактабҳои дурдаст омодагӣ мегиранд. раванди мазкур асосан дар посух ба дархостҳои омӯзгорони русе ки дар ҷумҳурӣ кор мекунанд амалӣ карда мешавад, мегӯяд Иван Иванов, роҳбари намояндагии рострудничества дар Федератсияи Русия. мутахассисони донишгоҳи молиявӣ назди ҳукумати Федератсияи Русия дар натиҷаи як тадқиқот маълум намуданд ки кадом шаҳрҳо барои коргарони баландихтисоси хориҷӣ ҷолибтаранд. тибқи натиҷаҳои таҳқиқот дар байни шаҳрҳои аҳолияшон аз 250 000 нафар зиёд аз ҷиҳати ҷолибияти муҳоҷирони кории хориҷӣ пешсафон инҳоянд: Москва 41.3% аз шумораи умумӣ, Санкт-Петербург 3.5%, Ростови Лабидон 3.4%, Краснодар 3.4% ва Новосибирск 3.1%. ғайр аз он хориҷон мехоҳанд зиёдтар ба Иванова 1.4% биёянд. айнан чунин нишондиҳанда дар Калининград ва Самара низ ба қайд гирифта шудааст. шаҳрванди Тоҷикистон Суннатулло Ҳалимов ки дар колонияи ислоҳии рақами 12 Перм адои ҷазо мекард, боз суд шуд. мурофиаи судӣ моҳи декабри соли 2020 баргузор шуд. дар ин бора ба хабарнигорон хадамоти матбуоти департаменти Перми ФСБ иттилоъ дод. тибқи иттилои хадамоти матбуоти ФСБ-и ин минтақа, Суннатулло дар даъватҳои оммавӣ ба терроризм ва экстремизм гунаҳкор дониста шудааст. тафтишот муайян намудааст ки маҳкумшуда маҳбусонро даъват кардааст ки пас аз озод шудан аз колония ба ташкилоти мамнӯи давлатии исломӣ пайваст шаванд. дар натиҷа суд таблиғгари ин ташкилоти террористиро ба 3.5 соли зиндон дар колонияи режими сахт маҳкум кард. тибқи гуфтаҳои роҳбари вазорати сохтумони Русия Ирек Файзулин, дар айни замон Федератсияи Русия ба 1,200,000 муҳоҷири бинокор эҳтиёҷ дорад. мо бояд ҳадди ақал 1,200,000 нафари дигарро дар сохтумонҳо ҷуброн кунем. мутаассифона мо натавонистем ин ҷойҳои кориро аз ҳисоби коргарони дохилӣ пур намоем, гуфтааст роҳбари вазорати сохтумон.
ёдовар мешавем ки айни ҳол ширкатҳои сохтмонии русия муҳоҷирони меҳнатиро тибқи дархосту иҷозати махсуси мақомоти ин кишвар талаб менамоянд. дар думаи давлатии русия ба муҳокимаи лоиҳаи қонуни нав пардохтанд. ин қонун шаҳрвандони хориҷиро ки бераводид ба русия ворид мешаванд муаззаф менамояд то аз муоинаи тиббӣ гузашта изи ангуштони худро дар қайд гузоранд. аммо ин қонун танҳо нафаронеро муаззаф менамояд ки дар як сол дар маҷмӯъ зиёда аз 90 рӯз дар қаламрави русия будубош дошта бошанд. ин амал ба уҳдаи ташкилотҳои тобеи вазорати корҳои дохилии русия инчунин як созмони аз ҷониби Москав ваколатдор шуда гузошта мешавад. маъюбон, нафарони корношоям, синашон ба 18 нарасида ва ё занони синашон аз 60 ва мардони аз 65 боло аз ин расмият озод карда мешаванд. қайд менамоем ки пардохти ин расмият аз ҳисоби худи шаҳрвандони хориҷӣ пешбинӣ шудааст. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. моро дар сомонаву расонаҳо пайгирӣ кунед. тансиативу хонаводии шумо орзуи ҳамешагии мост. шунавандагони азиз.